سبع سماوات طباقا في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير بل قد زينا سماع الدنيا بمصابيح وجعلناك رجوما للشياطين فاعتدنا لهم عذاب السعير وللذين كفروا بربهم. ассалому алайкум бародарои азиз, умедворим ки хуб ҳастен, соғ саломат ҳастен. шербачо хе бародарои қанд, бародарои ҷони ҷигар, аллоҳ баракатумта. охед мегум ку ҳамик ҳаста яка ҳами ахмақош дар ҳаёт ҳастана. но алҳамдулилло ки шумо ку и хейтирое ки менависондан душмон ақоят ку шумо ёро ҳамара ҷихидем пачақ кин. аллоҳ баракатумта. дуои модара гӯш кунед, дуои модари шодиҷон бародар раҳмати аллоҳ раҳмату мағфираташ куна. бародарои азиз гӯш кунен, хушрӯ чӣ қадар сум ҷамъ шидагиай ҳамаш дар ҳами ҷаҳай алҳамдулиллоҳ амонатҳои шумо ба модари ҳами бародар ҳами раҳматӣ рафт расид. аллоҳи меҳрубон хайри кагитона ба даргоҳаш қабул кунад. ба худо гапто надорам. шермардо иқа задан иса задан уса задан ана и такнин ана у такнин. мардаки хайр мекаги хайрша мекуна. аз дастон ҳич намеояд. хертиро бахилако бародаро бароям бахилако лайк комментарияро бизанед, дар ҳаққи бародар дуо кунед. мо дар ҳар як видео мегӯм оли нависондан қа лайк мепурсӣ мепурсам ягон гап дорен. мо бародарои хидма мепурсам, бародарое ки ҳурмату мекунанд, бародарое ки эҳтирому мекунанд. мо дар пеши кадоми қадр дорум ман ҳамура мегӯм. шумое ки қадр надорем дар пештон шумо ҳам дар пеши ман қадр надоред. набикунед на ҳичи, на дастгирӣ кунед, на ҳичи. алҳамдулилло бародаром бисёр ҳай. бародаром дар бар ман дар баршон чих местам. нарворе аллоҳи меҳрубон нигаҳбонтон боша. шербачо ба худо гапто надорам. зинда бошед. ки ҷамъ шидаргиай инамҷа 68603 сомон ай хоҳаҷон ина ба чек ба ҳама чӣ шон дагем инамҷа ҳама ина сумо ҳастан. ина хола қабул кардагиай бол мо иншоалло отчёт мекунем ҳама чира додагемиш. хоҳаҷон чӣ гуфтанин? 50000 10000 6000 инаҷа 50000 ай намхе 50000 ина иш шансмай 10000 яш бом хуб қайгашо бо хайр расото ки мо исус кардагем бародаро ва ёра мо отчёт иншоалло мегинем этим. инам хеле модарҷон чӣ гуфтанин? ҳазур аҳмад саломат бошен. касе да ҳамин кор иштирок карда худо нигаҳбон шава, файзу баракат шуна. худо тия и хеле рӯзе ки ман дидам ово набинам. қалами дасти бачамай касе хайр кадай қабулш мекунам. ҳама сиҳат саломат бошан, касе ҳамин кора кадай розӣ бошан ай хайри кардагишон. иншоалло розиашона ина ман қабул кардам. қалами дасти бачама шодиҷонман. тамом саломат бошед.